На канале Хелмонархи билет 1000 рубль. Шончара қаболи омурдестем. Салом бинандагони гиромӣ, салом ба подписчикони Rap Portal. Инак ин боз барномаи Кунковак мебошад ва дар ин барнома мо тасмим гирифтем ки оиди Шон МС охирон пешравиаш як-ду сухан бигӯем. Ҳамаи мо шумо медонем ки айни ҳол хайп дар тарафи Навик МС ва Хезе 2020 ва боз ҳамаи мо медонем ки Шон МС ҳеҷ гоҳ роҳ наметиҳад ки акнун барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред шумо, ё ин ки қадатон паст аст мехоҳед қади худро баланд кунед, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Питер муддати 24 соат. Барои дигар шаҳрҳои давлати Русия доставка 3 рӯз мебошад. Барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. внимание халқ дар дигар тарафи реп бошад. Ҳар гуна репо мехонд, вале ӯ репои хондааш диққати халқро ҷалб намекард тарафи Шон МС. Аввалиҷа мехоҳем як чизи дигараш шумода ёдовар кунем ки бар он якчанд вақт пеш панҷакент ба сари Абдурозиқа рафта буд ва оварчаву пешравии киногӣ кадистанд. Аз байн чанд қа гузашт ки Шон МС-рам тасмим гирифт ки ба мисли Абдурозиқ Шончара биёра ва қатиш ҳамкорӣ куна. Хоб Шон МС чӣ хел Шончара шинохта ку гирифта овардаш. ҳозир мо ба шумо мегем. Дар аввал Шонча трекҳои Шон МС-ра мехонд ва дар канали Шоха ТВ ё Қубот ТВ пешкаш мекард. текстои Шона гирифта ҳамитари маъзух кардагият айдоди худора бегустатрам ҳамаша шиниде. ман шогирди Шаҳбоз Шарипов яъне устоди худам мебошам ва ин баъдан Шон МС дар як сторис гуфт ки касе ҳамин кӯдака мешиноса яъне Шончара мешиноса илтимос мада бигин гуфт ва дар охир дараки Шончара ёфтану Шон МС боша рафт пеши Шонча барои ӯро овардан. вале таги комментарияи видео пур аз ақурату дашном шуд. ба фикри мо Шон МС ин чиза интизор набуд. вале мухлисои реп қариб 30% қабул накарданд ин кори Шон МС-ра. мисол одамои инами хеле комментариҳо монданд. албатта суханои хубам буд, вале Шон МС-ра дар ягон ҷо намегуфтанд ки ту айрӯи барон кардӣ. чунки Шон МС ҳар коре ки дар реп мекард ӯ корши ғайриоддӣ буд. неки и корша ҳама гуфтанд ки ту ранги барон кардӣ. вақте ки Шончара овард як бора як ҷоя диста нигеро заданд, вале ҳами ҷарам боша инами намуд комментариҳо монданд. дар ин мубайн Шон МС дар инстаграмаш розыгриш сар дод. Салом алейкум бардори азиз, чӣ хеле медонед дар инстаграми мо конкурс ҳафтаст. иншоалло ки муддати 10 рӯза ҷамъбастиш мекунем ва мебинем ки соҳиби телефонҳо мешавад. зиндаву сарбаланд бошед. вале аз байн қариби як моҳ мегзара, ҳолиам ай розыгриш Шон МС ягон гапу хабар нест. албатта мухлисон норозигӣ баён кардестанд, чунки Шон МС дар видео мега ки розыгриш мо 10 рӯза буд мешава, вале тақрибан як моҳ шуд. чӣ гап боша? нокомиҳо аз тарафи Шон МС, овардани Шонча вале қабул накардани мухлис, дар инстаграм розыгриш кардан вале барпо нашудани розыгриш. ҳамихе боша Шон МС дар ютуб каналаш конкурс сар дод. ва морам як конкурс эълон мекунем дар канали Хелмонархи билет 1000 рубль. вале мухлисе боша мега ки Шон ту ҳоҷӣ шиданӣ, эҳе конкурс кардестӣ. яъне Шон МС аҳамият надодестай ки чӣ кор кардестай, мақсад ки дар ютуб конкурс сар дод ва қариб ки дар ҳар як видеош конкурси хича реклама мекард, вале мутаассифона ин конкурсшам хуб нарафтестай, чунки Шон МС шикоят дорад ки дар дигар каналҳо просто так билето мераванд, вале канали мода боша билето нарафтестай ва билетоша арзон кард. медонед то чанде ки мо фикр кардестем ҳичи пешравӣ нест дар конкурс. ва боз комментариҳоша маҳкам кардагиай, чунки медонад ки мухлисош ҳамин кору бори Шон МС-ра намехоҳанд. барои чӣ Шон МС хел рафтор кардестай? барои чӣ дар тарафи Шон МС нокомиҳоай?
яъне розыгрыш сар додан ва нашидани розыгрыш, шончара овардан ва қабул накардани мухлис. Шикоятае ки шонемси плагиати барон шид ва боз конкурс дар YouTube вале шикоят ай конкурси худаш. Мухлисе дар комментария шикоят кардааст. Аз вақте шончара оварден ҳамун сари либосчай. Гуфтаи биёма сари либосча алиш кунам. яъне шонемси ай овардагии шончаи ягон бор либосш нахаридай. Дар охир ин қадар гапу чапо шидаг. Шонемси тасмим гирифт ки шончара абрад нагирифта бара хона шон. Салом алейкум бардораи азиз. Шончара қаболиён бурдестем на каш қатияй. Гуфтен дили ҷигари ҳам пацан афурден ки и дабайни калуно ҳай и тари ёд мегирад аз чанд интервюет гуфтен ҳаме роиш кестем. Дӯстони азиз, шумо чӣ мехоҳед гуфтан оиди ин масъалаҳо? Дар комментария фикрҳои худтона нависен ва агар хоҳед ки 20 сомон кор кунед, пас дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. Хайр дӯстон, то барномаҳои оянда.